Ина мо съёмкара сар кардем. Ака чанд шидӣ? Чанд? 18. Ина 18 буда. Чанд та зоидаге? Ака қочқар чанди шид? Ҳа, гӯспанда. Чанд сума? 2000. 2000 буда. Ина гӯспанд буда. Чанд та зоидаге ай? Ягон та зоидаги нест. Ина ягон та, як сола ай? 2 сола. 2 сола шуда. 2 сола зиёдтар шуда. Салом. Чанд шид додари? 1.5 та ҳоҷӣ муомила дора. Ҳа, 1.5 та муомила дора? Ин қочқара? Ин модар. Ҳа, модара, ҳа? Чанд та зоидаги? Ин ята. Ята? Гап нест. Саломат бошед. Чанд шид ака ё? 1000 суми ака. Ин 1000 бара, ишам бара. Ина 1000 суми буда. Ин як сола шидаги? Ина як сола шидаги буда. 1000 суми буда як солаш. Ина. Чанд шид ака ҷони? Қучқира? Модара? Модара? Чанд сума? Чанд сума нархи гап занем? 1000 сум буда. Ина. Ая сола зиёд шидаги ай? Ин қочқара ака? Модар. Ҳа, модара. Така чанд шид ака? 800 сум. Ина 800 сум буда така. Зор. Чанд сум шид ҷура? 600 сум. Ина 600 сум буда. Чанд шид ака и оча бача? 1000 сум буда оча бача. Бизо. И қочқар чанд шид ҷура? Ҳа? 2? 3000 буда ина. Қочқари калон 3000 буда. Чанд сола шидаги? 2 сола шидаги буда ина. 2 сола. Блогерликlar. Чанд сум шиди буз? Ака бозор ҳар нарса деверад. Бозорда ман o'zim narxini qilib olib ketdim. Буз 1200. 1200 буда. Ина оча бача. Чанд сум шид ака ҷони? 1200. Ина 1200 сум буда. Як сола ё? Ҳа, як сола буда. Ина акнун мурғ бозор медроем. Мурғ бозор. Ундуко чанде ки боша? Харидаги буда. 120 харида. Э мурғ чанди шид? Мурғ 6 сум буда. Э хурӯз чанди шид хурӯз? 2 сомон сам. Ина 40 сомон. Э чанди шид мурғ ака? Мурғ ёвор. Тухм хурӯзам тухм мекунад. 60 сум 70 сум. Лайкам биҷиқ бугу. Бачаи районда. Э гап нест. Ина акам салом гуфт. 60 буда. 60 муомила дора бачаҷа. 60 бо муомила дошта. Ундик чанди шид? Ундик. 350. Ина 350 буда, ина аякам буда. Раҳмат. Э капторчино чанди шид? 40 суми. 100 сум. 100 сум ҳар душ буда. Бозӣ мекунад ина каптарчо. Эй чанди шид? 1.20 буда. Иш чи? 25 буда майда як кишина. О чи? Савдо шуд. Ҳа, савдо шида. Ака мурғо чанд шид? Ҳа, хурӯз? Ҳа, чанд сума? 60 сума гуфтаи хурӯз буда. О, акаҷон. Дакан чанд сум шид ака? 150 сум. Ина 150 сум дакан буда. Ё ай ки боша? Чанд сумия? Ина и 180 буда, бо муомила дошта. И 200 сум буда. Ҷанг мекуна мега. Ҷанг мекуна? Ина ҷанг мекунад. Мурғ чанди шид, додарҷон? И 100 сум, и 90 сум буда ина мурғо. Бачаҳо мурғ хест. Мурғо хест аст, қимат шидааст. Xo'razm bir so'mga taka. Qancha bu taka? 130 yapa yana arzon bo'ladi. Ana 130 ekan, yana arzon bo'ladi ekan. Yaxshi qani taka xo'roz. Aha. Mayli. Бачаҳо xo'roz ҷанг мекунад, ози xo'roz xo'rozа нигоҳ кунед. Дакано ҷанг кардааст. Ӯ ҷанг кунӣ шабине. Чӣ хел ҷанг мекунад. Ярени зур буда лекин. Нун го бозор медуре ози. Ака и чанди шид? 380 сум буда. Иш чи ака? Иш 8.5 буда калониш. Ина бачаҳо дидем. И чанд сум шид қучқар акаҷон? Ака, чанд шид қучқар? 2.5 ҳазор буда ина қучқар калон буда. И чанд сум шид го? Чанд сум шид? Нархи агар Нархи 33. Ина 33 буда. Бо муомила мекунӣ. Ина бо муомила дошта. 3300. Салои Карпат. Зур мешава мега. Ина Гов меша, алаф мехӯра, шир метиҳад. Ина. Ака буқа чанд шид буқа? 7000 а? Ина акам буда 7000 буда. Ина. 7000 мега буқа. Ака буқа чанд шид буқа? Ина 7000 буда. Ина ишам 7000. Ака буқа чанд шид буқа? 67 буда ина. О, барои бачаҳо. Я салом мегӣ? Я салом бигӯ ака. Тоғоҷон и чанди шид? Ҳам буқаҷон. И буқаҷон 56. Ина 56 буда. Моли Эсанбой. Моли Эсанбой буда. Ина моли Ҳисор буда. Ина. Гап нест. Уш чанд сум гуфтен? 58. И 58 буда. 5800 сум. Ака буқа чанд шид? Буқа. Ина 10000 буда, буқаи калон буда лекин. Ҷураи хиса. Ӯ мезанад. Акаҷон буқа чанд шид буқа? Буқа чанд шид? Буқаи калон буда. Чанд сум? 13000 буда ина бачаҳо. Буқаи калон калон 13000. 10, 13 ҳамин сар мешавад. Акаҷон буқа чанди шид буқа? 77 буда ина акама. Ина биёй. Ина. Ака буқа чанд шид буқа? 75 буда и акам буда. Майл ака. Ака гов чанд шид? Гов. Гов 4000 буда. Чанда зоидаги аи? 6 та зоидаги аи 4000 мега. Бо муомила дошта. Акаҷон гов чанд сум шид гов? 8000 буда. Чанд та зоидаги ака? Ина 3 та зоидаги гуфтеста ина. Ина шир доданашам нағз буда. Ҳай шумо чанд сум ака? 7.5 буда, савода мешава мега. Чанд та зоидаги ака? Ҳа? Намедонам. Короче, дута 4 та зоидаги. 4 та зоидаги, ҳа? 4 та зоидаги буда. Шири зур мети алеки. 5,5 ҳазор кадеста. Ина 5,5 ҳазор када. Ина гусолаш қати. Ина 6 ҳазор битя бигира мега ина. Ина. И гов чанд сум шид ака? Ина 7,5 ҳазор гуфтеста, бо мобила дошта. Чанда зоидаги акаи? Чорта зоидаги будай. Ина шир хӯрдест. Эй, чанд сум шид оча бачаи гов? Ина 8 ҳазор будай, бо муомила дошта оча бача. 8 ҳазор. Акаҷон, и гов чанд сум шид? 5,5 будай. Чанда зоидаги ай? Дута зоидаги будай, 5,5 мега, бо савдо мешава мега. Ина и бачаҳо. Як карпата бигирем ку. Акаҷон, чанд сум шид и гов? Ҳашт. Нима сатмайгон? Намедонам. Намефурӯшум мега? Не, ҳами хеле одамоям ҳаста. И ала чанд сум шид, акаҷон? Қанча? Ҳафта гуфтестай, надода ина оча бача. Буғиз будай мегаи ака. 7 ҳазор кадай. Майл, акаҷон, майл. Акаи, гов чанд сум шид? Гов? 5,5 буда, ина 5,5 ҳазор. Савдо дора, бо муомила дошта ина. Ина бачаҳо. Ина бозори дурум. Ина дуруни бозор. Ассалому алайкум, бачаи хола, бачаи ғарибо, подписчики ман. Ина имрӯз диден нархи навора чанд сум шидай. Ина диден, съёмкара кардам. Бо съёмкаи навро мебурорум. Обуна шавен, лайка бизанен. Хай, майлиш, саломат шавен.